осорхонаи миллии тоҷикистон ҳамчун муассисаи илми таҳқиқотӣ ва илми маърифатӣ як намоиши махсуси ҷашниро таҳти унвони бобоҷон ғафуров муаррихи Машриқзамин рӯи кор овардааст ва ҳадаф аз баргузории ин намоиш ин ба тамошобинони муҳтарам муаррифӣ намудани паҳлӯҳои гуногуни ҳаёт ва эҷодиёти бобоҷон ғафуров мебошад. зеро бисёр тамошобинони гиромии мо бобоҷон ғафуровро ҳамчун муаллифи шоҳасари тоҷикон медонанд, аммо дар бораи зиндагию рӯзгору фаъолияти давлатии он кас шояд маълумотҳои на он қадар пурра дошта бошанд ва намоиши мо ҳам маҳз барои кушодани ҳамин паҳлӯҳои норӯшани аллома бобоҷон ғафуров қаҳрамони тоҷикистон барои тамошобини муҳтарам аст. пеш аз ҳама мо дар намоиш кӯшиш намудем як гуногунрангиро тавассути ба намоиш гузоштани экспонатҳои гуногун риоя намоем. дар ин ҷо ҳам ҳуҷҷатҳо ҳастанд, ҳам мусаввараҳо ҳастанд, ҳам маводҳои бойгонӣ ҳастанд, ҳам баъзе осоре ки ба устод бобоҷон ғафуров аз дигар мамолики хориҷӣ эҳдо шудаанд. дар маҷмӯъ зиндагии як донишманди тоҷик тавассути маводи осорхонавӣ инъикос шудааст. ва барои мисол мо метавонем мушаххас гӯем ки дар намоиши имрӯзаи мо масалан ҳам партрети бобоҷон ғафуров аст, ҳам модари он кас шоира Розия Озод ва партрети бобоҷон ғафуров аз ҷониби мусаввир дар айёме ки бобоҷон ғафуров ҳамагӣ 37 сол дошт рӯи тасвир омадааст. ва ҳамзамон дар намоиши имрӯзаи мо тамошобин метавонад бо дастхати бобоҷон ғафуров шинос шавад. яъне он нусхаи он тарҷумаи ҳоле ки устод бобоҷон ғафуров бо дасти худашон нигоштаанд имрӯз дар ҳамин осорхона ҳифз карда мешавад ва тавассути маводи осорхонавӣ тамошобин маълумот пайдо карда метавонад нисбати он ҷаҳду талошҳои бобоҷон ғафуров барои таъсиси донишгоҳи миллии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. маводҳои бойгонӣ ҳастанд ки аз ҷониби бобоҷон ғафуров ба унвони роҳбарияти иттиҳоди шӯравӣ мактуби махсус фиристода мешавад ки муҳри махфӣ дошт пеш. дар он ба тариқи мушаххас гуфта шудааст ки масалан вазири маорифи ҳамон давраи иттиҳоди шӯравӣ Кафтанов нисбати таъсиси донишгоҳи миллии Тоҷикистон, нисбати омода намудани кадрҳо, нисбати таъмин намудани донишгоҳ бо кадрҳои баландихтисос бисёр саҳлангорӣ намудааст. барои навиштани чунин мактуб ба тариқи хатӣ навиштан як ҷуръату ҷасорат лозим буд. фикр мекунам ки маҳз ҳамин талошҳои пайвастаи бобоҷон ғафуров буданд ки ин донишгоҳи миллии Тоҷикистон имрӯз фахри ифтихори ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар намоиши имрӯза дар гӯшаи навбатӣ мо ду адад мусаввараи хеле нодирро пешниҳод намудем ки ин мусаввараҳо аз ҷониби рассоми машҳури шӯравӣ Казмичов соли 1945 офарида шуданд ки дар мусаввари якум симои бобоҷон ғафуров ки дар синни 37 солагӣ офарида шудааст ва дар мусаввараи дуюм модари ғафуров Розияи Озод яъне офарида шудааст ва ин ду асар ҳамчун асарҳои нодири санъати тасвирӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳифз ва муаррифӣ мегарданд. дар гӯшаи навбатӣ ҳуҷҷатҳои хеле нодир ва аксҳои нодир пешниҳод шудааст ки ин аксу ҳуҷҷатҳоро мо аз бойгонии марказии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз бойгонии марказии Федератсияи Россия дастрас намудем ва манзури тамошобинон гардондем. аз ҷумла дар ин ҷо ҳуҷҷате пешниҳод шудааст. мехоҳам ёдовар шавам ки бобоҷон ғафуров фаъолияти худро ҳамчун рӯзноманигор оғоз намудааст ва дар ин ҷо шумо ҳуҷҷати хеле нодирро мебинед ки дар он қарори бюрои кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон оид ба вазифаи мудири шуъбаи матбуот ва нашриёти ҳизб таъин намудани бобоҷон ғафуров аз 2 ноябри соли 1937 пешниҳод шудааст. дар ин қисмат акси ғафуров ки соли 1949 акс бардорӣ шудааст ва ҳамзамон сазовор гардидани ғафуров бо унвони ордени Ленинро мебинем ки соли 1949 аниқтара 16 март аз ҷониби президиуми шӯрои олии ИҷШС
шверник ба бобоҷон ғафуров ордени Ленин супорида мешавад. Ва мехоҳам ёдовар шавам, ки яке аз унвонҳои хеле баланд дар замони шӯравӣ ин ордени Ленин буд, ки бобоҷон ғафуров бо ин орден, яъне бо 6 карат бо ордени Ленин сарфароз гардонда шудааст. саҳми бобоҷон ғафуров дар тайёр намудани кадрҳои шарқшиносӣ низ хеле назаррас аст. мо дар ин ҳуҷҷати нодир, ки аз бойгонии марказии Федератсияи Россия дастрас шудааст, пешниҳоди бобоҷон ғафуров ҷиҳати рушди илмҳои шарқшиносӣ ва ҷиҳати рушди фаъолият дар институти шарқшиносӣ Академияи улуми Иттиҳоди Шӯравӣ мушоҳида менамоем, ки бо бандҳои гуногун доир ба рушди соҳаи мазкур пешниҳодҳои хеле заруриро манзур намудааст. дар гӯшаи навбатӣ ҳуҷҷатҳои хеле нодир аз ҷумла дастхатҳое, ки устод бобоҷон ғафуров худ навистаанд ва ино ҳуҷҷатҳои хеле нодир мебошанд. аз ҷумла варақаи ба қайдгирии шахси аз 18 феврали соли 1952, ҳамзамон тарҷумаи ҳол, яъне автобиографияи устод ғафуров, ки инам аз 18 феврали соли 1952 нависта шудааст. ин дастхати худи устод ғафуров мебошад, ки дар 3 варақ он ҳолномаи худ, яъне тарҷумаи ҳоли худро манзур намудааст. ва дар қисмати марказ акси устод ғафуровро бо устод айнӣ мебинем, ки ин акс соли 1951 аккосӣ гардидааст. бояд ёдовар шавам, ки аз 17 июли соли 1956 бобоҷон ғафуров ба сифати роҳбари Институти шарқшиносии Академияи илмҳои Иттиҳоди Шӯравӣ фаъолиятро оғоз менамояд ва то вопасин лаҳзаҳои ҳаёти худ ҳамчун директори ин пажӯҳишгоҳ фаъолият намудааст. ва дар пункти 5 ҳамин ҳуҷҷат мо таъин шудани ғафуровро ба сифати роҳбари Институти шарқшиносӣ дар Академияи улуми Иттиҳоди Шӯравӣ дида метавонем. ва дар ин қисмат низ вохӯриҳои ғафуровро бо намояндагони гуногун ва бо шарқшиносони машҳури шӯравӣ дида метавонем. дар ин ҷо вохӯрии аъзои корреспонденти Академияи илмҳои Иттиҳоди Шӯравӣ бо раиси Маҷлиси Миллии Покистон Абдулло Ҷабборхон муаррифӣ гардидааст, ки ин рӯйдод 13 августи соли 1967 рӯй додааст. ҳамзамон дар акси боло мо ғафуровро дар иҳотаи олимони тоҷик мебинем, ки ин акс соли 1967 дар Душанбе аккосӣ гардидааст. дар гӯшаи навбатӣ акси ғафуров дар иҳотаи Пайвандон муаррифӣ мешавад, ки ин акс соли 1966 аккосӣ шудааст ва ғафуров дар иҳотаи Хешовандон аккосӣ шудааст, ки ин акс дар Хуҷанд, яъне соли 1966 аккосӣ гардидааст. дӯстони азиз, саҳми ғафуров на танҳо дар омӯзиши таъриху фарҳанги халқи тоҷик, балки дар омӯзиши таърихи умумибашарӣ низ хеле назаррас аст. мо дар як қисмати намоиш аксҳоеро пешниҳод намудаем, ки аз рафти иштирок ва суханронии бобоҷон ғафуров дар як қатор конференсияҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ гардид. аз ҷумла шумо дар ин ҷо акси ғафуровро дар конференсияи эронишиносӣ дар Ленинград, ки соли 1972 баргузор гардида буд ва сухани ифтитоҳӣ аз ҷониби бобоҷон ғафуров ироа шуда буд, дида метавонед. ҳамзамон вохӯрии ғафуровро бо намояндагони гуногуни сиёсӣ, аз ҷумла дар ин акс шумо вохӯрии ғафуровро бо маршали Иттиҳоди Шӯравӣ Будёне дида метавонед. дар акси навбатӣ иштироки бобоҷон ғафуров дар кори конгресси давлатҳои ғайриаъзо дар Югославия соли 1960 пешниҳод гардидааст. ва мехоҳам ёдовар шавам, ки саҳми ғафуров дар омӯзиши таърихи Шарқ ва дӯст гардондани давлатҳои Шарқ бо Иттиҳоди Шӯравӣ хеле ва хеле назаррас мебошад. дар гӯшаи навбатӣ низ аксҳои ғафуров дар як қатор вохӯриҳо муаррифӣ шуда, аз ҷумла акси ғафуров дар иҳотаи Ҳамдиёрон дар Хуҷанд, акс ва вохӯрии бобоҷон ғафуров бо қаҳрамони меҳнати социалистӣ Саидхоҷа Оронхоҷаев муаррифӣ мешавад ва ҳамзамон ғафуров дар иҳотаи
шарқшиносон муаррифӣ гардидааст. дӯстони азиз, дар қисмати дигари намоиш мо маводҳои чопиро пешниҳод намудаем, ки аз ҷумла дар гӯшаи навбатӣ китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров муаррифӣ шудааст ва қаблан мехоҳам ёдовар шавам, ки аввалин китобе ки устод Бобоҷон Ғафуров дар ҳаммуаллифӣ нашр намуданд, ин китоби тоҷикон ва талошҳои таърихии онҳо барои озодии ватан мебошад, ки ин китоб соли 1944 офарида шудааст. ва дуюмин китобе ки хеле китоби машҳури Бобоҷон Ғафуров мебошад, ин таърихи мухтасари халқи тоҷик мебошад. соли 1947 яъне нашр мегардад, ки дар ин китоб низ дар бораи миллати тоҷик маълумоти хеле ҷолиби таърихӣ пешниҳод шудааст ва мо бояд ёдовар шавем, ки дар заминаи ҳамин китобҳо баъдан китоби тоҷикон яъне нашр гардидааст. дар заминаи чуноне гуфтем, дар заминаи китобҳои мазкур соли 1972 нахустин бор бо номи тоҷикон яъне китоб рӯи чоп меояд аз ҷониби Бобоҷон Ғафуров ва китоби тоҷикон бо забони русӣ соли 72 нашр мегардад ва ин ҳамон нусхае аст, ки соли 1972 яъне чоп гардидааст. ва минбаъд солҳои дигар аз ҷумла соли 1983 китоби тоҷикон бо забони тоҷикӣ яъне тарҷума ва нашр мегардад ва дастраси мардум мешавад. ва солҳои минбаъд низ борҳо китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров яъне нашр шуданд ва ҳамзамон бо забонҳои гуногуни олам нашр шуданд. айни ҳол шоҳиди иқдоми навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати нашри яъне китоби тоҷикон ҳастем ва ба ҳар як оилаи мамлакат тӯҳфа намудани он аз ҷониби роҳбари кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яъне баргузор гардида истодааст ва ин китобе ки дар дасти мо қарор дорад, ин ҳамин китоби тозанашри тоҷикони Бобоҷон Ғафуров мебошад, ки бо иқдом ва супориши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яъне чоп гардида истодааст. албатта арзиши илмии китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров бениҳоят баланд аст ва Бобоҷон Ғафуров бо заҳматҳои чандинсолаи худ мо ва мардуми ҷаҳонро бо саҳифаҳои рангини таърихи халқи тоҷик ошино кард. дар гӯшаи навбатӣ барномаҳо пешниҳод шуда, аз ҷумла дар ин ҷо яке аз ҳуҷҷатҳои хеле муҳим аст, ки дар ин ҷо маърузаи Бобоҷон Ғафуров соли 1968 ки дар душанбе доир ба кушонишиносӣ яъне конференсияи сатҳи байналмилалӣ баргузор гардида буд, пешниҳод гардидааст, ки дар ин ҷо маърузаи Ғафуров дар шакли барнома ва китоби чопӣ чоп гардидааст ва ин ҳамчун ҳуҷҷати ҳамчун маводи нодири таърихӣ ва осорхонавӣ имрӯз дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон ҳифз мешавад. ва дигар барномаҳо, ки бахшида ба ҷашнгирии 90-солагии Аллома Бобоҷон Ғафуров ва дигар чорабинҳо рӯи чоп шудаанд, дар ин гӯша мо пешниҳоди тамошобинон намудем. ҳамагон ҳам огоҳ ҳастем, дар замони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати гиромидошти ин фарзандони миллат албатта як зумра корҳои назаррас анҷом дода шуданд ва чуноне ки ҳамагон медонем, бо иқдом ва фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 8 сентябри соли 1997 ба Бобоҷон Ғафуров унвони олии қаҳрамони Тоҷикистон дода шудааст. ва ҳамзамон дар ин акс шумо бинои осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи академик Бобоҷон Ғафуровро мебинед, ки соли 1998 яъне ин осорхона таъсис меёбад ва дар осорхона фаъолият ва дастовардҳои Ғафуров муфассал дар осорхонаи мазкур, ки имрӯз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров амал мекунад, муаррифӣ мегарданд. ва дар соли 1998 низ ноҳия бо номи Бобоҷон Ғафуров дар вилояти Суғд яъне номгузорӣ мешавад. як ҳуҷҷати хеле нодире, ки дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон ҳифз ва муаррифӣ мешавад, ин шаҳодатномаи котиби якуми кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров мебошад, ки он ҳамчун ҳуҷҷати нодири таърихӣ яъне ҳифз ва муаррифӣ мегардад ва мо ҳамагон медонем, ки аз соли 1946 то соли 1956 Бобоҷон Ғафуров котиби якуми кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон яъне адои вазифа менамуданд. дар витринаи навбатӣ ордену медалҳо ва нишонҳо муаррифӣ шудаанд, ки Бобоҷон Ғафуров дар тӯли фаъолияти хизматии худ бо ордену медалҳо ва
нишонҳои гуногун яъне сарфароз гардида шуданд. Аз ҷумла ордени Ленин, ордени байрақи сурхи меҳнат ва якчанд нишонҳо орденҳои давлатӣ муаррифӣ гардидааст. дар гӯшаи навбатӣ ҳуҷҷат ва дипломҳо пешниҳод шудааст ки аз ҷумла дар ин ҷо шумо дипломи ба номи Ҷавоҳирлал Неҳруро дар бораи дӯстии халқҳои Ҳиндустон ва Иттиҳоди Шӯравӣ мебинед ки соли 1968 бо ин диплом ва бо ин ҷоиза Бобоҷон Ғафуров мушарраф гардидааст. ва Бобоҷон Ғафуров албатта дар Ҳиндустон хеле мартаба ва мақоми хеле баланд дошт ва мо мебинем ки 90 солагӣ 100 солагӣ Бобоҷон Ғафуров дар сатҳи давлатӣ дар Ҳиндустон ҷашн гирифта мешавад. ва дар қисмати поён тӯҳфаҳои дигар пешниҳод шудааст ки онҳо аз кишварҳои гуногуни Осиё ва Африқо ба Бобоҷон Ғафуров эҳдо шудаанд. дар витринаи навбатӣ шаҳодатномаҳои дептатӣ ва мандатҳо пешниҳод шуданд ки ҳуҷҷатҳои мазкур аз фаъолияти ҳизбии Алома Бобоҷон Ғафуров қисса мекунанд. ҷанбаи аз ҳама муҳими намоиш таърихи таълифи китоби Бобоҷон Ғафуров, яъне ба ҳамагон маълум аст, муаррихон бисёр хуб медонанд, таърихнигорон аллакай шинос ҳастанд ки варианти аввалини ин китоб бо номи Таърихи мухтасари халқи тоҷик дар соли 1944 омода шуда буд ва варианти тоҷикии он имрӯз дар ҳамин намоиш мо гузошта шудааст. ё худ варианти аввалини китоби тоҷикон бо забони русӣ соли 1972 ва тарҷумаи тоҷикии он аз ҷониби академик Аҳрор Мухторов соли 1983 инам дар ҳамин намоиши мо ҷойгоҳи хосаи худро пайдо кардааст. ва инак китоби шоҳасари Бобоҷон Ғафуров ки тибқи супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҳар як хонадони тоҷик то арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ тақдим карда шавад. нусхаи ин китобам дар намоиши мо гузошта шуданд ва бисёр ёдгориҳо ҳастанд, тӯҳфаҳои Бобоҷон Ғафуров ҳастанд ки аз дигар кишварҳо ба он кас эҳдо шуданд. аллакай моли таърих ҳастанд, аллакай ин хазинаи тиллоии осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳастанд ва тамошобини муҳтарам метавонад тавассути ин намоиш аз зиндагӣ, рӯзгор, фаъолияти Бобоҷон Ғафуров барои худ як маълумоти пурраи илмӣ пайдо намояд.